ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо истифода аз тамоми имкониятҳо ҷиҳати ҳалли масъалаҳои бунёду аз навсозии роҳҳо мунтазам дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат тадбирҳои заруриро роҳандозӣ карда истодааст. имрӯзо дар соҳаи нақлиёт татбиқи лоиҳаҳои сармаягузории давлатӣ идома дошта, ки барои ба кишвари дорои шароити муосири транзитӣ табдил ёфтани тоҷикистон мусоидат мекунад. Барои таъмини бехатарии ҳаракати воситаҳои нақлиёт масъулини муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи Вахш бо маблағгузории Вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Вахш 70 километр роҳҳои аҳамияти ҷумҳуравие, ки дар ҳудуди ноҳия арзи вуҷуд доранд, аз таъмири ҷорӣ бароварда шудаанд. дар мувозинаи муассисаи номбурда 162 километр роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ дошта арзи вуҷуд дошта, бо мақсади беҳдошти инфраструктураи деҳот ва аз таъмири ҷорию асосӣ баровардани роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ дошта ва пулҳое, ки таъмирталаб мебошанд, то ин давра 12,5 километр роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ дошта аз сари нав мунфарш гардида ва 4 адад пул ба дарозии 48 метр аз таъмири асосӣ бароварда шудаанд. бо мақсади дар сатҳи баланд гузарондани фасли тирамоҳу зимистони солҳои 2025-2026 муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи Вахш 284 тонна метри куби маводи зидди лағжиш, 12 тонна намак, 1500 литр сӯзишвории дизелӣ захира намудаанд. дар таваззуни муассисаи давлатии нигоҳдории автомобилгарди ноҳияи Вахш 242 километр роҳҳои умум мавҷуд аст. инам бошад 169 километр роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ дошта ва 71 километр роҳҳои аҳамияти ҷумҳуравӣ дошта. мувофиқи нақшаи пешбинишудаи Вазорати нақлиёт барои зимистонгузаронии солҳои 2025-2026 маводи зидди лағжиш нақша 294 куб дар асл бошад, зиёда аз 340 куб маводи зидди лағжиш мо захира намудем. инчунин сӯзишвории дизелӣ 1500 литр 1500 литр курат дар амбори муассиса захира намудем. ангишсанг бошад 1000 килограмм амбори муассиса захира намудем. барои дар сатҳи баланд гузарондани фасли тирамоҳу зимистони солҳои 2025-2026 аз тарафи Вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон ба кормандони муассиса сару либоси зимистона ва дигар маводҳои зарурӣ таъмин карда шудаанд. барои таъмири роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ дошта бошад, аз ҳисоби буҷаи маҳаллӣ 100 000 сомонӣ маблағгузорӣ гардидааст. кормандони муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи Вахш барои таъмини бехатарии ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар роҳҳои автомобилгарди ҳудуди ноҳия ҳамаи тадбирҳои заруриро роҳандозӣ намуда, боварӣ доранд, ки бе ягон мушкилӣ фасли зимистони имсолро паси сар менамоянд. холмуроди ниёзӣ, ғайрушоҳи мардон, намозали эргаш барои барномаи ахбор аз ноҳияи Вахш.